Салому алейкум ака Исмоил тинч хуб сантиё зур ҳама тинч ака. Ман Исроил аз шаҳри Саравшан ака. Ҳамин видеои шуморо ман хеле ҳам тамошо мекунам. Дӯст мекунам. Ҳамин байни видео 39 секунд вақтро мегирам, я реклама мекунам. Ширкати Лангари. Кадом нафарое ки граница гузаштанен аз Москва, пад Москва, ба дили пур дар ини номро метавонен занг занен. Мошиноро дидесен? Мошино фулан. Ҳамашон комфортни, тоза озода, ба дили пур. Кадом нафарое ки аз Москва, пад Москва граница гузаштанен дар ини рақамо занг мезанен. Иншааллоҳ ки инум хе ба тахти пӯш задаги хов рафта мерен границао. ав субҳ хов рафта мехезен мебиен. Агар ҳуҷҷатотон ягон мушкилӣ дошта боша пешакӣ ҳамин акара гап зазан. Видеото ҳарф мебурад нав тамошо мекунам ака хеле чем ака. Ай худо умед дорам ки ҳамин падари марам ака Шокиров Бозор Аминбоевич соли таваллудиш 1962 деюми июл ака. Соли 1994 ай бозори пали Саравшан гум шудагиам. То ҳол бедаракан акаҷон. Барои ҳамун дар шумо гуфтам як видео кунам партам ки ака як бор реклама кунем ака илтимос барои чӣ ай худо умед дорам иншоалло ёфт мешавад дар ҷое ки бош акаҷон ёфт мешавад. ҳол ман хабар надорам ё зинда ё гузашта ай ҳаёт ман хабар надорем акаҷон. бароям акаҷон аз шумо илтимос ки як бор ака видео кунем мумкин ёфт мешавад ака иншоалло. ай худо умед дорам ака иншоалло ёфт мешавад. барам хафтум як бор шумо видео кунам акаҷон. ина эмпилус меган эпидеми паста инам барои мардҳое ки васпалени доранд, хина гирифтагӣ доранд, бемории геморрой доранд, сол ҳамин бемориҳое ки аз ҳисоби васпалени ай барои ҳавун нафарое барои ки нафарое ки барои муддати ҳамхобагишона дароз кардану сол қувваи мардишона зиёд кардан истифода мебаранд ва ё пеш аз хобравӣ як қошиқ ай ҳамин 30 минут пеш аз хобравӣ истифода мебаранд, қувваи мардирам зиёд мекунанд. ин ҳам эмпилусуш ҳастай, ҳам макнун пилусуш ҳастай. ду намудай эмпилус ина дар дасти ман, макнун пилусшам дорем бародаро. рақамое ки дар рӯи экран ҳастай ҳам ватсапай, ҳам номерои дастӣ, ҳамун номерои тоҷикию номерои ватсап ҳар душ кор мекунанд. кадом нафароятон ки дар Тоҷикистон лозим боша метавонед дар номерои ҳамун тоҷикимон занг занен, бурда дастсафка мекунанд. кадом нафароятон ки дар Россия лозим боша дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Россияро дорем.